дастаҳоро акнун истиқбол мегирем ва баъди чанд фурсате имкон дорем ки дар ин ҷараён боз ҳам аз наздик дар бораи ҳайяти бозиҳои баъдии чемпионати имсола хоҳем шуд. Акнун бозӣ оғоз гардид ва рақобатро футболбозон акнун инҷо чун шурӯъ мекунанд дар мавриде ки чун дақиқаҳои аввал барои ҳарду ҳам як фурсатҳои нигаронкунандаро ҳам ба бор меорад. эҳтиётӣ агар дастаи Сарафшан чун таваҷҷӯҳ кунем, инҷо ҳам ба истиснои он нафароне ки дар давраи баъдӣ ва Ҳусайн Азизов, инҷо Фаридун Деҳқонов, боз ҳам Бахтиёр Зокиров, Абдураҳмон Қурбонов ва Ҷосеп Феумбаи камеруни ва бисёр ҳам як лаҳзаи хеле мусоидаткунандаро ҳам дар ҷараёни рақобат хуб истифода кардам ва ин чеҳра ки воқеан Мабачоев Шервонӣ ба тамкин аст дар мавриди боз ҳам анабия ҳолати мусоидии Шервонӣ Мабачоевро ки худ дафтид, ҳатто дар ҳамин лаҳза ҳам бисёр фурсати муносибро барояш Шодибек Ғафуров фароҳам овард ва дар ин ҷараён ҳам бисёр агар муборизае ки баъдан довохӯрӣ боқӣ монда бисёр ин чӣ лаҳза, чӣ ҳолате ки ба амал омада. Боз Шервонӣ Мабачоев, боз ана ҳамин чеҳра, ин ҷавоне ки марҳилаи дуюми соли сипарӣ гардида, кашфе ки дар марҳилаи дуюми чемпионати мамлакат воқеан ҳам ба вуҷуд ованд худ бисёр шоистаи таҳсин. Саид Достон Фозилов, легионери ӯзбекистонӣ, бубинед ки чӣ гуна ба хатогии бузург роҳ медиҳад. ва дар ин маврид ҳам бисёр як зарбаи бозингарони клуби маркази варзиши Артеш боз ҳам дар идомаи мубориза акнун фақат ва фақат ба ҳамон нуқтаи охирини садои ҳуштаки довар эътимод доранд. Чунин ҳам шуд таҳти рақами 24 як нафар бозингари васт шуд садои ҳуштаки довар ва акнун мо боз шоҳиди нирӯсанҷии дастаҳо дар қисми дуюми бозии имрӯза хоҳем шуд. 83 бо ҳисоби 2-1. Зарбаи навбатии кунҷӣ Суҳроб ой ки чӣ гуна ин зарбаҳо аз фосилаи дуру наздик ҳам ба гол анҷом ёбанд. Ай андаке Деудоне пеналти ва акнун ин рақобате ки хеле ҳам пуршиддатар ва гуфтем ки вақт ҳаму ҳоло дар пеш аст, имкониятҳо хеле зиёданд. андаке босуръаттар буд ва Бахтиёр Қаландаров инҷо ман фикр мекунам ки Бахтиёр Қаландаров шумораи 3 инҷо Комрони Мирзохон буд. ҳолати такрориро агар боз ҳам дубора аз дигар паҳлу таваҷҷӯҳ кунем, шояд инро ҳам дақиқ кунем. ва акнун Илҳом Баротов имконияти хуб дорад барои тағйир додани натиҷаи бозӣ дар дақиқаи 70. зарба ва акнун ҳисоб тағйир ёфт. ҳатто намешид опад инҷо Илҳом Баротов ишора мекунад ки ҳарчи зудтар албатта боз тӯбро ба маркази майдон баред. Илҳом Баротов голи варзиши Артеш зад. Пономаренко ҳарчанд пайхаст намуд самти ҳаракати тӯбро, аммо бисёр зарбаи қавӣ дорад. дарвозабон ҳам ин фурсат тӯбро соҳиб шуд, аммо садои ҳуштаки довар баланд гардид ва дастаи Сарафшан дар бозии даври нуҳуми марҳилаи аввали чемпионати мамлакат дар майдони худ боз ҳам дучори нокомӣ шуд.